Салом. Хуб ё Маҷнун? Ай сар то бегарадим биами духтара гирифта гаштай, а, додарҷон? Ту дигар кор надорӣ? Дигар духтар нестай? Ҳамсоёра би, чӣ хел духтаракҳои хушрӯанд. Ҳамкурсота би, чӣ хел духтаракҳои хушрӯанд. 4-5 сол мешавад, ки ту дам як духтара гирифта гаштай. Дигар духтар нест? Дигар духтари хушрӯ нест? Акаҷон, ман дӯстш медорам. Ман дар дигар духтар дар кор нестай. Ай сидқи дил дӯстш медорам. Вақте ки, ака, мо дар зиндагӣ як духтара ба умед мекунем, мегӯем, дӯстт медорем, бояд то охири нафас қатиш бошем. Бояд дар зиндагӣ дилшикасташ накунем, бояд дар зиндагӣ ноумедш накунем, бояд дар зиндагӣ рӯафтодааш накунем, ака. Ман дар дигар кас дар кор нестай. Акаҷон, ман ай сидқи дил дӯстш медорам. Ба ҳамин хотир барои хушбахтиш, барои хурсандиш, барои зиндагии ояндаш бо тамоми ҳастӣ мубориза мебарам, то охири нафас қатиш ҳастам. Ман дар дигар ягон хушрӯ, ягон безеби дигаш дар кор нестай. Акаҷон, Худованд моро ду даст дод, ду по дод, ду чашм дод, лекин як дил дод, дигариша дар дигар кас дод, ки мо пайдо кунем, то охири нафас қатиш бошем, то охири нафас барои хушбахтиш мубориза барем. Ба ҳамин хотир фаромӯш накарда, ай сидқи дил дӯстш медорам, то охири нафас қатиш ҳастам. Оҳо, куб ё қаҳрамон. Салом, ака. Ман аз саҳар 15 бора тура занг задам, чӣ ба телефонта намегирӣ? 5 соат ай ман инҷа тараҷ дорам, 5 соат мешавад. Чӣ гапае, духтари ҳамсояра гирёндай? Шарм намедорӣ, айба намедонӣ? Агар падараш зинда мебуд, медонӣ, ки чӣ корот мекард? Акаш Москва рафтай, ба умедай, ки маву ту ҳамсояш хоҳарша нигоҳ мекунем, яке ту ба ҷои муҳофизат кардан ои чишми хоҳарша мерезонӣ, а? Айба намедонӣ? Ҷавонмард чидай, мард чидай, ба ҷои ҳимоя кардан ҳам хел мекунӣ. Шармай, айбай. Гӯш кун, ака, ин дунё 2 рӯза. Дар ин дунёи 2 рӯза бояд бихӯрӣ, бигардӣ, кайф кунӣ, бигардӣ. Дунё 2 рӯзай? Дунё 2 рӯз бошад, додари акаш, рӯзи аввал адаб ёд бигир, рӯзи дуюм бо адаб зиндагӣ кун.